гурезаҳо чӣ гуна филмро тайёр карданд? албатта ҷолиб аст ки дар бораи филми гурезаҳо ва қаҳрамонҳои филм мо шумо маълумот дошта бошем. нахустин дар саҳифаи синамои тоҷик жанри комедия ва боевик аз ҷониби коргардони ҷавон Акмал Ҷумаев пешниҳод карда шуд. филмнома дар мавзӯи гуногун қисса мекунад ва ҷавонон ва наврасонро ба сӯи худшиносию худогоҳӣ ҳидоят мекунад ва умуман филм инъикоскунандаи дунёи рангин мебошад. дар филм ҳунармандони шинохта нақшофарӣ карданд ва беҳтарин саҳнаҳо спецэффектҳо барои ҷолиб шудани филм истифода шудааст ки монанд ба филмҳои Голливуд. филм дорои беҳтарин сифати замонавӣ дар формати 4K рӯй навор омадааст ва дар як чорчӯбаи муайян ба тартиб даромадааст. агар чашм ба сӯи синамои тоҷик назар кунем, мебинем ки рӯз то рӯз пешрафта истодааст. бисёртар дар солҳои охир аз тарафи ҷавонони соҳиб истеъдод филмҳои гуногун жанр рӯй навор омадааст. дар майдони санъати синамои тоҷик далерони нав пайдо шудаанд. яке аз ин далерҳо Акмал Ҷумаев мебошад ки ҳаёт ва фаъолияти худро ба санъат бахшидааст. ҳама рӯз аз пайи эҷодҳои нав ба нав мебошад. шашуми марти соли 2013 кастинги филми гурезаҳо эълон карда шуд. дар кастинг хоҳишмандони зиёд ташриф оварда буданд. аслан ин гуна мактабҳои эҷодӣ ба коргардон имконият медиҳад ки ба чеҳраҳои дилхоҳаш вохӯрад. албатта метавон гуфт чунин мактабҳои эҷодӣ ба мо имкон меорад то ба натиҷаҳои дилхоҳ бирасем. аз тарафи дигар пайдоиши ва падидаҳои навро ба бор хоҳад овард. дар кастинг Акмал Ҷумаев маро гуфт ки ҳамчун омӯзгор, ҳамчун муаллим истодан аз назар гузарон. ман рости гап аз назар гузарондам. баъд ба ман писанд омад. албатта зиёд буданд ҳунармандо аз донишгоҳи давлати санъати тоҷик буданд ва аз дипломдор, бедиплом, хондагӣ ва нохонда бисёр буданд. баъд рости гап ба ман беҳад писанд омад. ҳушёр бугем, ба қавли рӯсо шустряк як духтар ба мо дар кастинги мо ворид шуд. ман дарав гуфту ба қавли ё таи чашм карда дарав гирифтам. гуфтам ба мо дар ин филми мо анамин духтар ба кор меравад. меҳрангези Убайдуллозода. албатта меҳрангези Убайдуллозода бениҳоят духтари чусту чолок, ҳушёр, хушчақчақ, хушсухан. баъд ростига бояд духтари дигарро интихоб кардам, Лола. ҳарду дар филм нақш офариданд, беҳтарин нақшам офариданд ва талабот ҷавобгӯ буданд. моро ман интихоб кардам дар кастинг. ва ростига барои бандитҳо, барои душманҳо Акмал Ҷумаеву Алишер Равшанов интихоб карданд. дар кастинг бисёртар ҷавонон ҷалб шуда буданд. аксари онҳо аз ноҳияҳои дурдасти Тоҷикистон ташриф омада бо як шӯру завқу баланд ҳунарнамоӣ карданд. вақте ки фаҳмидам кастинги филми гурезаҳо дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад, ман аз ноҳияи Данғара ба шаҳри Душанбе омадаам, чунки аз хурдӣ орзуи актриса шуданро доштам. вақте ки дар кастинг иштирок кардам, рости гап аз худ боварӣ надоштам, чунки дар он ҷо ҷавонҳои лаёқатманд бисёр буданд ва хушбахтона дар ин кастинг маро интихоб карданд. Я давно снималась в клипах, и, если честно, я очень мечтала сняться в каком-нибудь фильме. Узнав о кастинге, что Акмал Ҷумаев снимает фильм, я пошла на этот кастинг, и с успехом я его прошла. او شهریاری بزرگ و توانای خواهد شد و انتقام خون مرا از دشمنانم خواهد ستاد.
عزیزم شما هم طرف ما قدم نمی‌کردید. من این کاغذ رو برای شما آوردم. درباره همون زنی که کشته شده. من کشتم. با گردن نگیرم. дар рафти кастинг он чизе ки аз тарафи аъзои ҳакамон ба иштироккунандагон пешниҳод шуда буд аз ҷониби иштироккунандагон хуб пазируфта кастинг дар як чорчӯбаи муайян гузашт. вақте ки ман дар хориҷа будам бо тавассути сайт фаҳмидам ки Акмал Ҷумаев филми Гурезаҳоро кастинг карда эълон кардааст ва ман бисёр мехостам ки дар ягон филм дар ягон нақш бозӣ кунам ва ҳунари худамро нишон диҳам ва чунон ҳам шуд. ман ҳамун кастинги Акмал Ҷумаев вақте ки оғоз шуд ман аз хориҷа омадам рафтам дар ҳамун кастинг иштирок кардам. вақте ки пеш аз иштирок кардан дар берун медидам ки бисёр ҳунармандо аз ҳамаи ҳамун ноҳияҳо омадагиянд ҷамъ шудагиянд ҳама ҳунарҳои худшонро сайқал додестанд нишон додестанд ва ман дар дилам мегуфтам ки ин қадар ҳунармандо дар инҷа ҷамъ шудагиянд ба ман ҷо мерасида бошад ё ки не. хай одам ки меган чӣ орзуӣ дошта бошад бояд орзуяш ҷомаи амал пӯшад. ҳар одам бояд дилафтода нашавад ки ё ки дар кастинг роҳ нагирифт ё ки гуфтанд ки ту нашудӣ бо соли дига хай ягон рӯз дига биё бо ягон кинои дига. баъд ин қадар ҳунармандо ҷамъ шудан хай ҳама диромадан. вақте ки навбати ман расид аки бояд ман медиромадам ки яке гуфтанд абед ҳама доварон ба абед рафтану бо дар берун мондем хай бо тоқат кардаем бо хай яке буданд ки абед омадан аки нав навбати ман нав медиром гуфтам ки як бачи дига бо ай пеши ман диромад хай бо навбати ман бо дар навбат истодем хай вае ки биромад бо даъват кардам бо диромадам. яке доварон маро дидан ҳайрон шудан. бисёртар Акмал Ҷумаев ки ман бо Акмал Ҷумаев бисёр ҳамкорӣ мекардем пеш бо ҳам наздик будем. баъди вақте ки ман хориҷа рафтам ки чанд қад дига мо ҳамкорӣ накардем ҳамин хел дига чӣ шудем маро дид ҳайрон шид. баъд гуфтанд ки хай кани ту чӣ ҳунар дорӣ кани ҳунартан нишон дед. хай маро медонистанд ки ман дар бисёр клипҳо бозӣ кардагиам ака дар кино маро ягон кас дидагӣ набуд. вақте ки ба ман нақши филми дар орзуи падар як порча ба ман гуфтанд ки ҳамун нақшро бозӣ кун. ҳамун нақше ки Меҳрубон бозӣ мекард мегуфт ки дадаҷонака ман надидед. ман ҳамун саҳнаро бозӣ кардам камтар этюд буд ҳамуна бозӣ кардам хай ба доварон маъқул шуд. дадаҷонака ман надидед ку агар ман намекардам ку ҳамин кор намешид. шахсан ман дар бисёр кастингҳо иштирок карда будам ва ба ман корҳои коргардонҳо он қадар писанд набуд. барое ки ягон этюд ё ки ягон саҳнача медоданд мегуфтанд анами саҳнаро бозӣ кун. ман ҳамин саҳнаро бозӣ мекардам ба онҳо писанд меомад. баъд мегуфтанд ки мехоҳӣ ки дар ҳамин филм нақш офарӣ. ман мегуфтам бале ман барои ҳамин омадам ки ҳунари худамро бисанҷам. баъд ба ман мегуфтанд ки анами қадар маблағ медиҳу мо ба ту нақш медиҳем. баъд ман мегуфтам бародар охир ман ин қадар пул надорам. баъд мегуфтанд ки пул надорӣ куҷо омадӣ? мегуфтам охир ҳамун ҳунари худро санҷиданӣ омадем. баъд мегуфтанд ки агар не инҷа ҷои ту нест. баъд ҳамин сармо хам ҳамун студия мебиромадем мерафтем. ана ман барои ҳамин гап чӣ гуфтаниам ки гуфтаниам агар ҳамин коргардонҳо вақте ки кастинг гуфта эълон мекунанд аз иштирокчиёни кастинг маблағ талаб накунанд. анамин қадар чиза мехоҳам ба коргардонҳо бирасонам. ҳамаро ба ман гарм кун. ман ҳамин дурбинаро ба ту медиҳам. ту гуфтадӣ ба ҳамин дурбина дарбаи маро мегирӣ. ман ба ин дурбин ҳамаи ҷуро мебинам. дар кастинги филми Гурезаҳо ҳунармандони шинохта низ иштирок карданд ва он чизе ки аз тарафи аъзои ҳакамон ба иштироккунандагони ҳаваскорон пешниҳод карда шуда буд ба ҳунармандонам чунин пешниҳод буд.
метавонам гӯям ки иштироккунандагон олӣ буданд. ҳатто ба ман имконият овард ки бо чеҳраҳои нав вохӯрам ва ҳам хеле корро муссар кардем. ҳангоми навиштани сценария ман ба мушкилотҳои зиёд рӯбарӯ шудам. Барои ҳамаи мушкилотҳоро паси сар кардан ба ман лозим омад ки Алишер Равшановро даъват кунам. мо дар якҷоягӣ сценарияро дар якчанд муддат ба итмом расонидем. ба мушовир Ҳасани Аловиддин пешниҳод кардам. ҳам хел сценария ба пуррагӣ омода шуд. баъзе ҳамкасбонамон сценарияро хонда мегуфтанд ки давомнокияш бисёр аст. ман ҳар як образи қаҳрамонҳои филмамонро ба пуррагӣ ҷой намудам ки ба дили тамошобинон наздик бошанд ва тамошобинон то анҷоми филм чашмашонро аз қаҳрамон накананд. беҳтар буду сангҳо мехарид ё не? ман харида наметавонам. даставал дар бораи сценария бигӯем. рости гап бародари ман Акмал Ҷумаев омад гуфт ки ман ҳамин филмро ҳаҷвашро дар гардани ту месупорам. ман қабул кардам. хоб гуфтам. баъд сценарияро рости гап хондам. бениҳоят ба ман писанд омад ва хурсандам шудам ки мо ҳунармандо бо ин хел ҳунармандое ки дар ин филм буданд якҷоя бозӣ кардем, якдигаримон ёрдам кардем. масъалаи ҳаҷв шудам. ман ёрдам мекардам. масъалае ки роли бандито мегем, роли бандито да Акмал Ҷумаев, Алишер Равшанов якҷоя бештар се нафари мо, албатта роҳбарамон Акмал Ҷумаев ба мо фармон медоданд. мо бо ҳамроҳии вай кор карда ҳамин филмро ба навор гирифтем. вақте ки ман бо сценария шинос шудам, дар он ҷо даводаву паропар бисёр буд ва ман аз худ боварӣ комил доштам ки ман аз уҳдаи ин нақш мебароям. илҳом муродов яке аз машҳуртарин оҳангсоз ва сарояндаи тоҷик мебошад ки барои танзими мусиқиҳои дар филм истифода бурдашуда саҳми беандозаи худро гузоштааст. аз мавқеъ ва мундариҷаи филми мазкур огоҳӣ пайдо намуда барои мусиқиҳои филм аз эҷодӣ ва маҳорати худ барои саҳнаҳои филм мусиқиҳое офарид ки ба мазмун ва мундариҷаи филм алоқаи зич дошт. барои илҳом мушкилӣ рӯзторӯз зиёд шуд, зеро барои офаридани як филми калон заҳмату талош ва фикрронии васеъ лозим буд, то ки дар ҳар як саҳнаҳои филм мусиқиҳои ба мавзӯъ мутобиқ лозим меомад. бо илҳом аз даврони хурдӣ дӯст будем ва дар эҷодиёти ҳамдигар кӯмак мерасонидем ва ҳамдигарро дар ҳама маврид новобаста аз ҳунари хеш дастгирӣ менамудем. ба ёдум аст Акмал Ҷумаев як рӯз мада занг зад, гуфт ки ман сценария навистесам, сценарияи филми нав дар бораи мехоҳам ки жанраш комедийни боевик бошад. Неки гапа росташ бисёр сценарии интересни комедийни боевик. баъд чӣ идеяу чӣ хулосаое ки ман доштам, фикру ақидома ҳамаша гуфтам. ба телефону гап задем, баъд гуфт як рӯз хона биёй пеш гап задем. бо як рӯз дароз мо шаб то саҳра фақат сценария маслиҳат карда гап задем. баъди вай хестам омадам. айбай намедонам, ягон моҳ гузашт, баҳор буд. тирамоҳ да Акмал занг зад, сценария чанд кас кор кард, ман намедонам чанд кас айду мешид. баъд Акмал як рӯз занг зад, мада гуфт ки сценария тайёрай, тира рол да гирифтем. ман гуфтам хай майли, сценарияша равон кард. сценария гирифтам, хондам. роли ман як аҷоиб дар ҳақиқат ҳам. дар як мафияе ки 4 шогирд дорад. як шогирдаш бо шогирдора бин, як шогирд дуюм гӯшна, як шогирд тарсончак, як шогирд ай дасташ ҳеч намебиёд, як шогирди дигар наркоман. ҳамаи меомад як мафия. ана як одам дигар қатишон панҷум, сами маленький, сами умный. ай ҳама майда, ҳама баақл. имина ҳамин одама бо ролаша бояд ман бозӣ мекардам.
ки хай у қадар бад нашуд. Сценарий хондам, бисёр ба ман писанд омад. باید بلون نگویی من برای این کادر ایسر گرفتم که اکمل اما ماشین خانگی و بلون گفته وای زانسه کامرا ایستادن همینجا در برهان نیستم این همین بیومدم پشت پشت نمیدم خم میدم برهان میای چرا تو رو باکه که بدونن که زدن یا چه بره از اگه زدن نکو بکره خوبه مودم توجه هم کسب بدوان باید ما پروژه میکنم این سمت رو یه هر درسیم کامل اخی آواز گفتی ولی متن با Получив роль, я прочла свой сценарий. В этом фильме я играю плохую девочку, которая гонится только за деньгами, за богатством. Для нее любовь — это ничто. Мне было трудно сыграть в этом фильме, но мне было трудновато войти в эту роль отрицательной девушки, потому что я по жизни совершенно не такой человек. Но стараясь, чтобы сыграть эту отрицательную роль этой девушки, мне было трудновато. Но мне каждый раз придавал уверенности и помогал Акмал Джумаев. Каждый раз, когда я, как сказать, падала духом, что у меня не получается, он всегда меня поддерживал, он мне помогал, он мне наставлял на этот путь, что каждый человек в жизни должен через что-то, как сказать, переступить. Придавая мне эту уверенность, я спокойно смогла сыграть роль плохой девочки. کجا رفتن یا هیچ جا گم نمیشم من اینم اینجا آدم بکاون کسر بکاون تو چی شد اینجا من چی دادم تست بدم نمیشه بیا کس بازی کنی نمیفهمم رفتیم یک بیا تیاری برو سه رفتیم تیاری عقیب تر یورا تو خمه با چیکار کنی اکمال ای بچو بیخ ها چیکار کنی مکه اکمال تست روشن میگیریم بعد بولو دا رفتیم ягон кинофилм бесарпараст намешавад. Якамин кино аст ки бесарпараст мо ба навор гирифтем. Ҳамин ҳар чие ки кард Акмал Ҷумаев аз ҷайби худаш кард. Рости гап Акмал Ҷумаев ба тамоми ширкатҳои мобилӣ мактубам навист. аз санг садо шуда аз онҳо не. Хайр рости гап ҳар чие ки мекардем ҷош меомад ки Акмал Ҷумаев ҳам бемаблағ мемонд. Мо аз ҷайбаки худ як гуфти рӯзҳо я себезе мекардем, ҷамъ мекардем ягон сумак ё ки раҳпулӣ мекардем ё ягон пирашкӣ харида мехӯрдем. акмал ҷумаев қатӣ уже 3 сол 4 сол шуд ки мо шиносем ҳамдигареро бисёр нағз мешиносем. Акмал ҷумаев бисёр фикрош мада маъқула фикрои нағз мекунад. баъд чӣ хеле ки ҳамин сухано вақте мешини як одами қатӣ гап мезанӣ пол слова ними гап тура мефаҳмад уже медонӣ ки фаҳмишои ҳар дад як хеле бисёр приятна шита гап задан. идеои фикрое ки пешниҳод мекунад фикрое ки кор мешидагӣ дар ҳақиқат кор медодагӣ ва фикру ақидое ки ту метӣ ваям даъваи туғрӣ меояд. баъд аз ҳамин ҷиҳат бисёр кори мо дур дароз рафта истодааст.
موقع شما کاری خطونا میکنی عیدی کار میشه تو سنایپر دو فقط خودش هست میکنه سه چی بچه ها مونده تو سنایپری تو سیریوز نه ایستا بس به بچه کم تر یک دو سه تو سنایپری با اکمل جمعیف مدتی زیاد است که آشنا هستیم دوست هستیم خلاصه وقتی با هم صحبت شدیم اویدی فیلمی گریزه ها با هم صحبت کردیم وقتی سینری فیلم رو خوندیم یک چند ایده ها یک چند فکرهای نو به نظر آمد که ما اونها رو در رفت فیلم استفاده بردیم خلاصه وقتی ثبت فیلم رو شروع کردیم باز در آنجا هنرمندان زیاد یعنی هنرمندانی که در فیلم نقش بازیدن دوست مراد شریفوف علی شیر روشنوف باز گوری عربشاه یعنی سعدی و دیگرها بودن که ما با هم دیگر صحبت میکردیم خلاصه همون روز فیلم رو ثبت میکردیم бале ҳама хел наворгирии филмро оғоз намуданд ва коргардон ба мушкилотҳои зиёд рӯбарӯ шуда мубориза мебурд барои ба ҳадафи хеш расидан خیلی نوارگیری فیلم سر شد رفتم قطعی بچه ها شناس شدیم در این فیلم یکم بار و خیالم ها یکم بار بود با علی جان در این فیلم شناس شدیم بسیار بچه نغزد رول دم خوش رو بازی کردگی در رولی کوچکر بازی کرد بسیار صحنه‌های عجیب در بازی کردگی انا دوست مراد خطی خیلی دویون فیلم های عموما اکمل جمعیف فیلم هایی که به نوار میگیرد سیناریه هاش چقدر به من پیسند неким то что кор мекунем чи хейр ки вая месозем гап росташ уқа шароит ҳозир нест ки дар хориҷа ҷавобгӯ филмомо сохта тонем ай тоҷикистон яъне берун анакун ҳозир шудестай хай шукри худо ки ҳозир шудестай ҳама шароито пайдо шудестай гириф бадав агар ба ин филм назар кунем мебинем ки коргардон тамоми нерӯи қувваи хешро сарф кардааст филме ки барои ҷомеаи солим манфиатовар аст офариданаш осон нест барои аз тарафи аъзои ҳакамон ва тамошобинон баҳои хуб гирифтан мебояд филмсозони ҷавон кӯшиши талош намоянд то филмашон рақобатпазир бошад снайпера бигир худат бе фаҳмидӣ рафте نگاه نکنید هر یک مشکلی در وقت نوارگیری فیلم با من روبرو میشد چشمم رو میپوشیدم با آینده نیک مینگریستم تمام بسه гуфти акмал дар нақш бисёр ҳамин бозӣ кардан ин мушкили худша дорад вақте ҳамин бачаҳо бисёр ки ҳамин омадан бояд ҳама ҷамъ шавад актёр актриса режиссёр дигар ҳама бояд бошад вақте нигоҳ кунед съёмочный группа ҳама ҷамъ шуд як актриса агар набиёяд ҳамун саҳна гирифта намешавад значит чӣ мешавад ин одамон омадагиш беҳуда камбудиш мешуд ки ҳама ҷамъ мешудем барои як кас бо мешуд ки ҳама тақсим мешудем мерафтем بده وقفوش درباره زبان باشد درباره
забони филми мо бошад, мо рости гап филмамонро бо забони лаҳҷавӣ ба навор гирифтем. мо метавонистем ки бо забони модарӣ, бо забони адабӣ гап занем ва ин филм моро водор мекард ки мо бештар ба забони лаҳҷавӣ гап занем. талаботи филм ҳамин буд ва ҳунармандоне ҳастанд ки мо вайро мегуфтем ки бо забони адабӣ гап зананд, ба забони модарӣ гап зананд. рости гап камакак вақте ки одам бо забони модарӣ гап мезанад, ба забони адабӣ гап мезанад, ҳушаш ба забонаш мешаваду бозиро фаромӯш мекунад. мо барои ҳамин ҳар касро гуфтем ки бо забони лаҳҷавӣ гап зананд. марҳамат, бо забони лаҳҷавӣ филм ба навор гирифта шудааст. Стоп. میدو ما میخورم آخی تو مخوردن نیست برو تماشا میکنه تیاری سناریوی کینو با این اینجا با من بگو مراد و کالابری کوخی جمعی 1 2 3 چیکار بشیر بریدم زده اینجا بیا дар ёдум ҳаст як вақт дига дар ҷои ҳамин зарбазанӣ яке аз бачаҳо, яке аз ҳамин актёрҳо ҳамин болою ҳамин дудбурак мемояд дар замин бизана. Дигар сёмка монд ва я бигӣ балин сабар скори бурдем бо давҷаде бинависе кира овард чиваи задаем. Хай кашокаш бисёр шуд. Аз ҳамин сабаб қариб як моҳ буд ки наворгирии филм манъ шуда буд. Ва баъди як моҳ бо давом додем. Дар байн бисёр хеле мушкилот шуд. мегӯяд коргардон Акмал Ҷумаев офаридани филм душвор аст, аммо тамошо кардан ва баҳо додан осон аст. на ҳар кас метавонад бо ин қадар мушкилӣ тоқат кунад. хулоса филм беҳтарин филм аст ба назари ман. жанрҳои зиёдро дар бар мегирад. яке аз жанрҳое ки мо дар филми тоҷик истифода бурдем ба фикрам ин бори аввал аст, яъне ки жанри байвикро мо дар ин филм истифода бурдем. жанри байвик, жанри масҳака, яъне комедия истифода бурда шудааст ва яке аз жанрҳои шинохтатарин, маҳбубтарин ин жанри мелодрама аст ки дар ин филм се жанр истифода бурда шудааст ва фикр мекунам ки албатта писанди ҳамаи шумо меафтад. ин жанре ки Акмал Ҷумаев ба мо пешниҳод кард дар Тоҷикистон жанри аввал аст. якум бор аст ки ба Тоҷикистон ин жанрро мо комедия, боевик ва каме ошуқиро омӯхта кардем дар ин филмамон, дар ин киноямон. ва рости гап инҷода Аброрҷон аз студияи Истиқлол ба мо кӯмак мекарданд. В жизни реально есть такие девочки, которые бегают только за деньгами, за богатством. Но, посмотрев в этот фильм, вы должны понять, что бегая за богатством, за деньгами, вы упускаете свою любовь, свое счастье. И в конце концов вы остаетесь одни. Лучше бы приглянитесь, когда вам говорят «люблю» от чистого сердца. Не надо смотреть никогда на деньги, на богатство. با اکمال جمعیف هنگامی نوارگیری فیلم انتظاری شناس شدیم. دیرتر فهمیدم که همچون کارگردان ماهر نه تنها فیلم بردارد بلکه کلیپ و کنسرها نیسب می نماید. اکمال جمعیف همچون کارگردان نقش‌آفرینی مرا اهمیت داده بود. از این لحاظ مرا به فیلم گریزه ها تکلیف کرد. باور نمیکنید ҳамеша орзу мекардам ки боре дар ягон филм нақши шефро офарам. вақте Акмал Ҷумаев ба ман дар ин филм нақши шефро пешниҳод кард, ростӣ пеши худам қавл додам ки бояд дар ин нақш тамоми маҳоратамро нишон диҳам. чӣ гуна бозӣ кардам, инаш ба қазовати тамошобинон пас аз баромадани филм маълум мегардад. саҳнаи бисёр ба ман маъқул аз ин филм вай саҳнае буд ки корамо ҷазир мекунем, мегардем мебиёем ба шеф монфайрун мекунам. вақти мара ҷанг мекунам, ма хиёл мекунем ки гап ма да таҳсил надораву гап ма да бигем ки вообще умуман касатса намекунаву дигаро да гуфтеса ҳар чизе ӯ мегам ма гашта тарафи ва ё гуфтесам магане баъд мегардем нигоҳ мекунем ки дар ҳақиқат ма да гуфтесам.
задухурд дар филм васеъ истифода бурда шудааст. коргардон бо кӯмаки каскадёрон тавонист ин гуна саҳнаҳоро хуб ба роҳ мононданд ки ҳангоми тамошо дилписанд мебошад. вақте ки задухурди филмро ба навор мегирифтем, Акмал Ҷумаев ба мо дод зада мегуфт ки гуфти русо реални бизанем, гуфта мо ба мо дод мезад. вақте ки ба навор мегирӣ дар он вақт гуфти ки ҷои ақибгардӣ нест. ҷош меомад ки дар ҳақиқат мезадем якдигарро, задухурди ҳаққонӣ мекардем. ҷош меомад ки камакак дурӯғ мезадем. Нашуд гуфта Акмал Ҷумаев, мо чӣ мекард, моро аз сари нав ба навор мегирем гуфта дод мезад. ҳангоми задухурд нигоҳи ҷанг ҳаракатҳои нозуку чусту чолукиро аз актёр талаб мекунад. дар ин гуна саҳнаҳо актёр набояд иштибоҳ кунад, балки эҳтиёт намояд. фақат ба мо дод зада мегуфт ки биё ҳамин корҳои тоҷикиро намонем, як бор мо ба мисли хориҷиҳо, ба мисли Голливуду, Болливуду, Туркиёву ҳиндустониҳо филм бигирем, ранги кинои тоҷикӣ нашавад, дар дигар кинои тоҷикӣ монанд набошад. гуфта гапаш буду ҳамин ки аз дигар киноҳо фарқ кунад. та чанд хел ки тонистем чени қувватамон он филмро ба навор гирифтем. Медони чӣ кор билята ишқат айбиси биза. Иша мегаро ишқат биза бом айбис тумом. дар бораи заду хурдош чӣ? Заду хурдош бисёраш айростӣ буд. Заду хурдора постановкаоша Акрабат як бачак омада буд, вай нишон дода буду. Баъд Дӯстмуродам бисёр постановкаи нағз нишон дод. Ма чи Акмал придумат кардем, некем оригинал наомад. Аз ҷиҳате ки постановкаро бояд актёр мекард, актёр набуд ки иҷро кунад, яъне ки профессионал. Мо худмон иҷро кардем, аз ин ҷиҳат бисёр захмӣ шудем. Боядам аз ҳардуф ки вақти сёмкаи кино мерафтам, меомадам, баъд аз вай зали машқ мерафтам, вақти тайта намекардам, бачаҳо мепурсиданд ки тура кӣ мезанад диққат, ту чӣ гуноҳ кардаги? Мегуфтам дар кино бозӣ дорам. Чӣ хеле кинои тамод пури синяк. Сахтан замон мегардон. İltimos test کنم میرا. یک دو سه. аз тарафи дигар инъикоскунандаи задухурд ин коргардон мебошад. коргардон Акмал Ҷумаев бо як усули нигоҳи нав задухурдро ба таври замонавӣ ва талаботи имрӯза тавонист нишон диҳад. дар як саҳнаи филм ман бо Алишер Равшанов ҷангидем.
барои тамошобинон ба ҷанг бовар кунанд, ба хулосае омадем ки зарбазаниамон табиӣ барояд, на ин ки сохта. мо вориди образ шуда мисли саг ба ҳам daрафтидем. баъди заду хурд тани якдигарамон захмӣ шуд ва мо натонистем саҳнаҳои нимбаъдаи филмро ба навор гирем. баъди як моҳ мо боз наворгириро шурӯъ кардем. агар ба наворҳо диққат кунем, аён аст ки актёрон ба образҳои мушкил нигоҳ накарда бо як шӯру шавқи баланд нақшофарӣ карданд. дар ин гуна саҳнаҳо меафтӣ, мелағҷӣ, ҳатто захмиам мешавӣ. аз ин дил мондан шудан дар кор нест, фақат кӯшиш кардан дар кор то нақшро хуб бозӣ. дар филм эффектҳои махсус ба пуррагӣ истифода бурда шудааст. инам кори басо нозук ва заҳматталаб мебошад. чӣ хеле ки ҳамзасамӣ мегӯяд, ҳангоми эффектҳои махсусро истифода бурдан дар филм бояд ба наворбардор, рассом, таҳиягар ва коргардон лозим аст, ки пеш аз навор гирифтан аз ҷои воқеа дидан кунанд, чунки эффектҳои махсус боваринок бошад ва дар вақти таҳияи компютерӣ ягон монеа эҷод накунад. вақте ки ман сценарийро мехондам, дар он ҷо навистагӣ буд ки эффектҳои махсус, спес эффект мегӯянд ба забони русӣ. акмал суол мекардам ки инро чӣ хел мо тоҷико тайёр карда метавонем спес эффектҳои махсусро. акмал мегуфт ки ман инро худам мекунам. баъд вақте ки ба навор гирифтем филмро, акмал ҷумаев як қисмашро худаш кард, як қисми дигарашро ба воситаи интернет дар Украина монтаж карда рӯй кардан спес эффект мона. бо як қисми дигарашро дар Тоҷикистон
акмал ҷумаев бо маблағи калон ҳамза гуфтани як шахс дар ин ҷо эффектҳои махсусро метавонистааст рафта дар ҳамон эффектҳоро кардан. Баъд ман баъд аз тамошо гуфтам о мешудааст тоҷикои мо ҳам метавонанд. албатта мо тоҷико дар дил мон дошта бошем ҳама корро метавонем мо тоҷико. албатта мо гуфта наметавонем ки эффектҳои махсуси мо мисли филмҳои голливуд истифода бурда тонистем, чунки дар филмҳои голливуд аз филм дида дар эффектҳои махсус харҷи зиёд мешавад. мисол онҳо ба камтар ба эффекти махсус $2 миллион имеа хароҷот мекунанд, аммо мо барои ҷамъбастии филми гурезаҳо 200 000 сомонӣ масраф кардем. агар ягон камбудӣ дар эффектҳои махсуси мо мушоҳидат кунед, ин аст камбағалии филми гурезаҳо.
توش هوا خمام جان شلون بتم ما يجي غلطان يا كادر عندنا فيديو يخي بگیریم فرا بگیریم خیلی نمیکنم کسی رو تلفن کنیم آره فرا انتظار داره نه نداره барои трубаи текстро шикастан ва вайрон кардан ба онҳо лозим омад ки тавассути шабакаи интернет ба хориҷа ба Андрея Ермоленко муроҷиат кунанд. баъди гуфтугузор аксҳои трубаро фиристонданд. баъд аз якчанд муддат дар шакли 3D ки бо барномаҳои 3D Max ва Cinema 4D буд, текстро омода карда фиристонд. акмал ҷумаев барои эффектҳои махсус ба Ҳамза Самӣ муроҷиат кард. барои омода сохтани эффектҳо шартнома бастанд. ба муддати 4 моҳ бо мушкилотҳои зиёд эффектҳои махсусро омода намуданд. барои эффектҳои махсус дар як чорчӯбаи муайян сурат гирад, лозим меомад ки филмро бо форматҳои 4K ба навор гиранд ва компютерҳои нави замонавиро истифода баранд ва умуман ҷавобгӯ ба сифатҳои умумиҷаҳонӣ бошад. Stadage ma alfasnete kan konuştuğum falan ya. он чизе ки диққатҷалбкунанда аст, ин қаҳрамонӣ нишон додани актрисаи тоҷик меҳрангез мебошад, зеро ин духтарак аз ояндаи нек равшанӣ медиҳад. шояд баъди қаҳрамонӣ нишон додани шумораи ин гуна актрисаҳо зиёд шавад. дар вақти наворгирӣ саҳнаи тец ки мо бояд ба баландтарин ҷои ин турбаи тец мебуромадем, коргардон Акмал Ҷумаев ба ман иҷозат надоданд ки ман ба он баландӣ бароям, чунки он ҷо хатарнок буд. дар аввал Акмал бо ҳамроҳи Дӯстмурод ба ин баландӣ баромаданд, дар он ҷо наворҳои худро гирифтанд ва ба ман гуфтанд ки бо компютер бо эффектҳои махсус нақшҳои туро таҳия мекунем. рӯзи дигар ба ҳамон ҷо рафтем. ин саҳнаро бо тавассути чархбол ба навор мегирифтанд. баъд ба Акмал гуфтам ки ман ба ин баландӣ баромада метавонам. Акмал гуфт аз худ боварӣ дорӣ? Ман гуфтам бале. вақте ки ман ба он баландӣ баромадам, рости гап ҳама ба ҳайрат монд. ростӣ ман боварӣ надоштам ки меҳрангез болои тец баромада тонад, чунки наворбардорамон Бурҳон Сафаров тарсида буд. хулоса сабти филм ба анҷом расид. ба мо бисёр шахсон кӯмак расониданд дар вақти ба наворгирӣ. яке аз беҳтарин наворбардорон Бурҳон Сафаров, яъне Бахтовар Сафаров ва дигарон ба мо бениҳоят кӯмаки зиёд расониданд. аз ҷумла Ҳамзаи Самӣ, беҳтарин танзимгар, ки дар графикаҳои ин филм ба Акмал Ҷумаев бениҳоят кӯмаки хешро расонид. ман рости гап боварӣ надоштам ки дар ҳудуди Тоҷикистон, яъне ки дар ҳамин худи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин намуд графикаҳое ки дар филм истифода бурда шудааст, яъне пешкаш гардад. ман бори аввал дидам ки ин намуд Ҳамзаи Самӣ бениҳоят маҳорати худро, заҳмати худро дар ҳамин филм сарф намуд.
нақшаи пешакии филм бояд 2 рӯзро дар бар гирад, аммо ҳангоми сабти он ба мо 2 сол лозим гардид. ёд дорам коргардон Акмал Ҷумаев ба ман гуфт ки кӯшиш кунед либосҳое ки бо он саҳнаҳо сабт мегардад дур нашавад. Дисмурод ки шух аст боре шухиомез гуфт ки ин либосҳо дар бадам зад, кай халос мешуда бошед? ҳатто баъд аз филмбардорӣ ба як мухлис тӯҳфа кард ҳамчун ёдоварӣ. ногуфта намонад ки ҳама он нафароне ки дар ин филм заҳмат кашиданд, албатта барои пешрафти соҳаи синамои тоҷик, барои пешрафти яъне ки ҷаҳони илму тараққиёт, яъне ки техника. худи шумо ки бинед, албатта баҳои хешро медиҳед. ба Акмал Ҷумаев ки коргардони ин филми гурезаҳо буд, пеш аз ҳама бурдбориҳо хоҳонем ва дар корҳои ояндааш беҳтарин муваффақиятҳоро таманно дорам. ногуфта намонад ки бо ҳамроҳи Акмал Ҷумаев мо якчанд нақшаҳои зиёд дорем дар соҳаи шоу-бизнеси тоҷик, дар соҳаи синамо ва ҳама инҳоро шумо метавонед дар сомонаҳои иҷтимоии YouTube, яъне ки дар худи канали Aki Records, Aki Media ва инчунин дар канали Tajik Music Production ва Clip TG бо беҳтарин сифат ва ин филми гурезаҳо ки бо яке аз форматҳои беҳтарин 4K ба навор гирифта шудааст, албатта тариқи 4K пешкаш ва манзури ҳамаи шумо мегардад ва он нафароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, аз ҳудуди ҷумҳурӣ, яъне ки берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, озурда набошед ва пешкаши ҳамаи шумо ин филмро бо форматҳои аълосифат Full HD ва формати 4K мо ба шумо ҳатман мерасонем дар ҳамин сомонаҳои иҷтимоии YouTube, яъне ки дар каналҳои Aki Records ва Tajik Music Production. албатта хоҳед дид. хай хулоса ҷанбасти филма вақте уже буд шид дар кинотеатр мемонем, ҳама каса ҷамъ мешавем бо кулли актёро якҷоя шида тамошо мекунем, баъд худтон баҳогузорӣ мекунем. пӯшида нест ки рӯз то рӯз кинои тоҷик рӯ ба инкишоф дорад. аз ин лиҳоз мо ҳунармандон кӯшиш мекунем ки асарҳои нав ба нав офарида ба талаботи ҷаҳонии муосир ҷавобгӯ бошад ва тамошобини тоҷик ифтихор аз киноҳои тоҷик кунад. орзу доштам ки дар ин хел кинофилмҳо нақш биёфарам ва ба орзуям расидам ва боварӣ дорам ки шумо ҳам баъд аз тамошои ин филм хушҳол мешавед. боварӣ дорем ки ин филм мухлисои худашро меёбад ва худои онро мегӯем ки дар дили мухлисои мо ин филм ҷо шавад. албатта дар оянда боз кастинг ташкил мекунам барои филмҳои нав. насиб бошад ин охирон филми ман нест. боз аз қафои филмҳои нав ки сценарияшро навишта истоданд кӯшиш дорам ки пешкаши шумо гардонам ва умедворам ки филми гурезаҳо ба шумо маъқул хоҳад шуд.